духтарои хушрӯ элон лорикои фасони оригинали туркиро ҳозир метавонед бо нархи арзон гирен. баъде ки бори нав омад аллакай нархҳои ино дига мешавад, барое ки ҷошта қимат шидай. нигоҳ кунед ҳозир анами турецки шлёпкош лорикош диден гелевияи падошам қа хушрӯай нархшон 180 сомонай. диден чиха хушрӯ айёш 200 сома макаси мош бошад 200 сомонай. бинен чиха расветкои фасон дора. марамат ина каседа дар корай ҳатман нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза 103 магазин ряди магазинои шишагӣ духтару бовар кунед хушрӯи бадай сифаташонда гарантия доранд. ва духтаро нигоҳ кунед ҳам қаззелои фасон омадаи новинкои хушрӯ марамат турецкиёи оригинал. ҳозир ман якчанд шад шумода нишон дидим. ина ҳозир сезони ҳамина омад. ина бори нав да модели 2025 я долчи габбана ина расветкош кати бинен чихо хушрӯ инаишам аҷоибот фасон марҳамат ицведа ина марамат каседа дар корай 280 сомон беҳад 350 сомонӣ буданам зело ҳозир бошад. ина бори навам арзон карда 280 додастиянд. бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза даяндухтаро марамат 103 магазин яди магазинои шагӣ ана инамудо ҳастай бо диден анамиё ҳамаш смс мор зела ҳамаша 280 кардаган. ишам бинен чихо хушрӯ ина марамат духтаро кадомеша интихоб мекунен оригинали туркия инами 103 магазин биёен омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд. ана баъд ина намудош ҳаста ина инорам акция кардиян. ина чанд каден инаё 220 сомон. нигоҳ кунед чихо хушрӯа аҷоибот ина расветкош катяй ин моделшам ҳастай. хулоса инами нуқтаи савдо биёен ҳама чи арзон шид. турецки макасимои фасон духтаро ина бо омад нархошон 80 сомона. ина кадомеша мегирен турецки фасонаки хушрӯ падошошон да гап нест. ина ҳозир ман якчиша нишон метиҳам як бор биненда ҳамаи ҳамина мана 80 сомон кардаган. духтаро каседа дар корай биёен аз наздик бо бинен иҷада модела бинен чанд намуд модел дора 80 сомон. сабрука ҳозир сезони ҳамино омад метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза 103 магазин мана ряди магазинои шишагӣ рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен шумода бо мефаҳмонанд доставка доранд. боз ҳам распродажа духтаро нигоҳ кунед турецки оригиналан ира бинен чихо хушрӯчаян ҳамаи ҳаминора ина сапагиёшам кросовки чизе ки мебинен 100 сомонӣ кардаган. марҳамат инаи баъзеи ино 250-280 будана ҳозир ҳамаш 100 сомон. инаё 400 боло будан ҳозир бошад 100 сомон кардаган. духтаро марҳамат каседа дар корай бинависен доставкаям доранд. ина ино қа сифаташ зуран ки ира бинен 100 сомон кадомеша мегирен 100 сомон. бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза 103 магазин ряди магазинои шагӣ духтаро ина и аксияра аз даст натиҳен духтаро и фурсат аз даст надода омада аз аксия истифода бурда инами обуфои фасони туркиро 100 сомонӣ харидорӣ кунен. сарои хушрӯ нигоҳ кунед анами ҳама намуди кросовкиҳое ки дидестен ҳамаш 350-380 сомона кросовкиҳоянд турецки ҳозир боша аксия эълон кардаган 250 сомон. ира бинен хушрӯгиша марҳамат размероамаш ҳаста ина 250 сомон кадомеша мегирен охи моделакоша бинен чиха фасончаянд мана 250 сомон. бозори корвон даян тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза 103 магазин яди магазинои шишагӣ. баъд духтаро медонен чи анайхе норкои оригинал омада як бора гира бинен ина то ҳол ҳамин модел омадагӣ набуд мана бори навда омадай ҳамқа удобнияй кожаи тоза хитон медонен ку норка чихе хушрӯай падошкоша бинен духтаро нигоҳ кунен мана марҳамат беҳад фасон ёра норко ай 380 сомон то 450 сомона нарх гузориш даган. ина нигоҳ кунед ина намудошам ҳастай диден аҷоибот норкои фасони хушрӯ марҳамат каседа дар корай духтаро метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд
ё ки биён ами наздик бинен дахтон маҳқултон мешава. Инаи поёмдагиё чанд сум штагия? 170 шудан. Ина турецкиё 170 сомон. Ё 620. Ина духтаро турецкиё 170 сомон. Ана қисми поён 120 сомон. 100 сомон. духтаракои хушрӯ ҳатман аз анами акция истифода бурда омада анам хе пояфзол гирен. Нигоҳ кунен чӣ хушрӯчан турецки оригинал нархошона 120 сомонӣ кардагиан. Ина акция рафтестай иша бинен чӣ фасонай 120 сомон. Ҳам мехош хушрӯ оригиналай, ҳам кожаш фасонай охи. Ира бинен удобни хушрӯ марамат чӣ моделе ки мебинен ҳамаша 120 сомон кардагиан намиҷада марамат. А ина ё бошад беҳад удобни хушрӯ 100 сомонӣ бинен чанд намуд дора 100 сомон. Кадомша мегирен 100 сомон. Ина поёнбудагиё боша 80 сомон. Ҳамаш Туркия духтаро биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза даян 103 магазин. Рияди магазинои шагӣ. Аз иҷа ман авур доштум духтаро медонен ки чӣ хаборои хушрӯ доранд ино. Баъд ортопедически мепурсен ку духтаро. Ина ортопедошона я бор бинен да чӣ фасонай духтарако. Ина марҳамат ҳама намудуш ҳастай нархошона чанд сум сар меша? 180 сар мешаванд то ина 140 сом. ортопедически рахтон медонен ки 400-500 ай нархош. Леке ин нуқтаи савдо да 180 сомон то 240 сомона метонен инам хе ортопедически пояфзолои фасони хушрӯви туркӣ харидорӣ кунен. Ина диден чӣ хушрӯчанд иша ишта фасона иша ишта фасон. Ма рақамошона мемонум дар рӯи экран касоне ки имконияти омадан надоранд. Ина нава иш хушрӯ касе имконияти омадан надора бинависен доставкатон мекунанд. Акция рафтестай духтаро нигоҳ кунен туфличои фасони туркӣ. Инами 350-400 кам намефурӯхтанд. Ҳозир нархошона 280 кадагиана. Ина кадомеша мегирен арусако духтарако. Ина вариантои беҳад фасон. Чӣ намуд каблук дар курайтона ира бинен охи чӣ хушрӯ удобни ҳастанд ки марамат 280. Қариб ҳамаш инамиҷада турецкиё 280 сомонӣ шидагиан. Модела кура бинен. Ана каблукура на бисёриё мепурсанд. И 240 сомон або. Диден ин модел бо 240 сомон. Бозори Корвон даян тарафи марамат духтаро бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 103 магазин рияди магазинои шагӣ духтаро. Ина зелашона бинен қахшучае. И чанд сум 280 280 сомон. Мана фақат ҳамҷада дуташ дига нархай кадомо буданд? Инам николето 350 сомонай ҳамишу инамишу иш 300 дига ҳамаш 280 сомон. Хулоса биёен духтарако аз наздик як бор бинен. Доставка доранд. Омада наметонен духтаро бинависен доставкатон мекунанд. бисёри бад пурсидем духтаро ки аксияи сумкои туркӣ ҳозирам ҳастай нестай. ҳо духтаро инама бо омадам шумода навор мегирам нигоҳ кунен. Инам ино ҳамаш турецкиян 100 сомон. Марҳамат каседа дар кураи нигоҳ кунен ҳамаш падбренданам қохушрӯан аз ҳар якташ чандтаи расветкае бовар мекунен. Ира бинен бо он қохушрӯан мана марҳамат духтаро 100 сомон. Каседа дар курай бинависен ина расветкаоша диден чӣ хушрӯай бинависен доставкатон мекунанд. Намехтон ки омада натонен духтаракои азиз бинависен доставкатон кунанд. Ина диден иша ишта хушрӯ иша ишта хушрӯ моделако ина ира бинен беҳад фасонча мана 100 сомон. Кадом меша мегирен духтаро 100 сомонӣ мана бинен чӣ вариантои хушрӯ бисёр доране. Ина сумкаои калонам ҳастай ҳамаш барои шумо 100 сомон духтаро. Ина занҳои азиз анами сумкаора 400 сомон мефурӯхтана. 400 сомона сумкаи туркияй ҳозир акция рафтаистай 200 сомон кардагиан. нигоҳ кунен ина намучам ҳастаем қохушрӯан ки сифатошда гап нест. марҳамат ина каседа дар корай 200 сомонӣ кардагиан сумкаои 400 сомонара дар бозори Корвон. Крокодиловая кожа беҳад хушрӯ. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза духтаро марҳамат биёен 103 магазин яди магазинои шагӣ. И тараф ҳамаш 100 сомонӣ ай духтаро диден и тараф 100 сомон ай ҳамино фақат 200 сомон. Баъд медонен иҷада анахи клачои фасон астай ира ҳам қохушрӯай шахсан ма худам дорум бовар кунен сифатошда гап нестай
100 сомон кардагиане туй мери ягон ҷо мери ҳам варианти фасонакай телефону калиту палит ҳама чӣ ҷо мегира беҳад удобниякай хушрӯвакай инаи бо кожуниёшам омадай диден 100 сомон ай ҳамаш омадагиай 100 сомонӣ кадом меша мегирен арӯсакудам клачо хушрӯ 100 сомон ҳам банди дароз доранд ҳам занҷирак доранд баъд кашлёкҳои хушрӯ доранд духтаро марамад ҳам майдаш ҳам калонуш майдош 50 сомон ая калонош ҳамаш 50 сомон ина кашлёкҳои туркӣ мана кадомиша мегирен 50 сомон марҳамат ишаишта фасон 50 сомоне марамат биёен бо аз наздик хитон бинен як бор дигар такрор мекунем ҷа бозори корвонай тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза даян духтаро марамат 103 магазин яъни магазинҳои шишагӣ